ҳукумати мамлакат бо ишора ба ин ки ҳама пешравию пирӯзии ҳар давлат ва ҷомеаро мактабу маориф ва илму дониш ташкил медиҳад ба сифати мактабу маориф тарбияи дурусти кӯдак аз хурдсолӣ ва фароҳам овардани муҳити мусоид барои таълиму тарбия тасмимҳои бунёдӣ рӯйдаст мегирад. яке аз иқдомҳои беназири роҳбарияти олии мамлакат вобаста ба баргузории озмунҳои ҷумҳуравӣ маънидод мегардад ки ҳазорон нафар наврасону ҷавонон ва кормандони касбу кори гуногун ашъор ва эҷодиёту таълифоти шоирону нависандагони ватанию хориҷиро мутолиа карда ҷаҳони маънавии худро боз ҳам ғанӣ мегардонанд. соли 2025 низ бо мақсади баланд бардоштани завқи китобхонӣ, тақвияти нерӯи зеҳнӣ, дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандон, арҷ гузоштан ба арзишҳои миллию фарҳангӣ, инкишофи қобилияти эҷодӣ, таҳкими эҳсоси худогоҳию худшиносӣ, такмили захираи луғавӣ ва мусоидат дар рушди ҷаҳони маънавӣ бо ташаббуси бевосита ҳамчунин таҳти таваҷҷӯҳ ва сарпарастии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон озмуни ҷумҳуравӣ фуруғи субҳи доноӣ китоб аст баргузор мегардад. ҳамзамон бо ин ҷиҳати боз ҳам такмил ва таҳким бахшидани раванди баргузории озмун ва ҳавасмандсозии бештари иштирокчиён бо дастури бевоситаи роҳбари давлат ба низомномаи озмун дар соли 2025 навгониҳо ворид карда шуд. ҳамин тавр вобаста ба иштирокдорони озмун маҳдудиятҳо бартараф карда шуда минбаъд дар озмуни мазкур дар баробари шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳрвандони кишварҳои хориҷӣ, аз он ҷумла тамоми тоҷикони ҷаҳон ва ҳамватанони бурунмарзӣ низ метавонанд фаъолона иштирок намоянд. бар замми ин мукофотпулӣ барои ғолибони озмун ду баробар зиёд карда шуда, маблағи умумӣ барои баргузорӣ ва қадршиносии ғолибони озмун 6 миллиону 670 ҳазор сомониро ташкил медиҳад. озмуни ҷумҳуравӣ илм, фуруғи маърифат низ таҳти назорат ва сарпарастии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баргузор гардида, миёни ҷавонону наврасони кишвар таваҷҷӯҳ ба омӯзиши илмҳои риёзӣ дақиқ ва табиӣ ба маротиб зиёд гардида, замина барои дарёфт ва тарбия намудани мутахассисони баландихтисоси муҳандисию техникӣ гардидааст. ҷиҳати боз ҳам такмил ва таҳким бахшидани раванди баргузории озмун ва ҳавасмандсозии бештари иштирокчиён дар соли 2025 дар озмун номинатсияи нав зеҳни сунъӣ ва барномасозӣ низ илова карда шуда, шумораи ҷойҳо барои ғолибон дар даври ҷумҳуравӣ аз 132 ҷой ба 156 ҷой зиёд гардид. дар як вақт бо дастури бевоситаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳаҷми маблағи мукофот барои ҳамаи ғолибони озмун ду баробар зиёд карда шуда, барои озмун аз фонди захиравии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон 9 миллиону 220 ҳазор сомонӣ ҷудо карда шуд. озмуни ҷумҳуравии Тоҷикистон ватани азизи ман бошад соли ҳафтум аст ки бо мақсади муаррифии фарҳанги волои миллати тоҷик, эҳёи санъати миллӣ ва тарғиби он, арҷгузорӣ ба санъату ҳунари аҷдодӣ, баланд бардоштани сатҳи касбии санъати мусиқӣ, навозандагӣ, сарояндагӣ, маҳорати касбии ҳунари мусаввирӣ, ҳайкалтарошӣ, ороишгарӣ ва либосдӯзӣ, интихоби намунаҳои беҳтарини оҳангу суруд ва асарҳои расомӣ баргузор мешавад. бо дастури бевоситаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳаҷми маблағи мукофот барои ғолибони озмун ду баробар зиёд гардида, барои озмун аз фонди захиравии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон 7 миллиону 680 ҳазор сомонӣ ҷудо карда шуд. ҳамин тавр барандагони шоҳҷоизаи озмунҳои ҷумҳуравии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст, илм, фуруғи маърифат бо 140 ҳазор сомонӣ, Тоҷикистон ватани азизи ман бошад 100 ҳазор сомонӣ. ғолибони ҷойҳои якум, дуюм ва сеюми ҳар се озмуни ҷумҳуравӣ мутаносибан 70 ҳазор, 50 ҳазор ва 30 ҳазор сомонӣ мукофотонида мешаванд. ҳамзамон бо ин мукофотпулӣ барои ҳар як омӯзгори муассисаҳои таҳсилоти умумӣ ки шогирдонашон дар озмун сазовори ҷойҳои якум, дуюм, сеюм ва шоҳҷоиза мешаванд, 20 ҳазор сомонӣ муқаррар шудааст. илова бар ин хонандагон ва донишҷӯёне ки дар муассисаҳои таълимӣ дар гурӯҳҳои пулакӣ таҳсил менамоянд, дар сурати сазовори ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм ва ё шоҳҷоиза гардидан дар даври ҷумҳуравии озмун ба гурӯҳи ройгони таҳсил гузаронида мешаванд. дар толори тоза бунёди қасри фарҳанги ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ин навбат ашхосе ки гирди ҳам омада буданд мавзӯъро яке аз маъракаҳои сиёсӣ яъне интихоботи дар пеш истода дар бар мегирифт. аслан ин қисмат намояндагони ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ва Хуросон маҳсуб меёфт. дар ибтидо аз паёми навбатии роҳбари давлат ва вазифаҳои дар пешгузошта мавриди ҳаллу фасл қарор гирифт. ҳамчунин дар рӯзнома дар асоси талаботи банди 39 оинномаи ҳизби халқии
халқии демократии тоҷикистон бо назардошти маъракаҳои сиёсӣ дар пеш истода, яъне пешбарии номзад ба вакилии маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон қарор гирифт. аз ҷониби намояндагон ва аъзоёни ҳизби халқии демократии тоҷикистон ба вакили Айюби биби Осия Ой Маҳмадзода пешбарӣ гардид. дар мавриди хеш номзад ба вакилии маҷлиси намояндагони маҷлиси олии тоҷикистон ба сухан баромада иброз дошт ки дар барномаи пеш аз интихоботиаш мавзӯи меҳварӣ дар асоси паёми роҳбари давлат хизмати содиқона ба миллат ва ватани азизаш аст ки он дар заминаи хеш якчанд мавзӯъҳоро дар бар мегирифт. баробар бо парвариши неҳоду парвариши кормандони муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи Муъминобод дар асоси нақшаи чорабиниҳо оид ба таъмини бехатарии воситаҳои нақлиёт аз ҳисоби захираи маводи зидди лағжиш роҳҳои дар тавозунбударо дар ҳолати хуб нигоҳ дошта ҳаракати ҳама гуна воситаҳои нақлиёт дар фасли сармо таъмин гардидааст. аз ҷониби кормандони муассисаи мазкур бо дастгирии вазорати нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон ва саҳми соҳибкорону шахсони ватандӯст дар 11 моҳи соли равон масофаи зиёда аз 34 километр роҳи автомобилгарди Муъминобод ғеш Чилдухтарон Хосабоӣ ғеш ва роҳҳои ҳудуди ноҳия таъмири ҷорӣ гарда роҳи аҳамияти ҷумҳуриятдоштаи Кӯлоб Муъминобод дар ҳолати хуби истифода қарор дорад. дар муассиса 16 адад техникаи соҳавӣ мавҷуд буда 13 адади он дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. барои ҳаракати мунтазами воситаҳои нақлиёт дар муассисаи мо 400 метри куби маводи зидди лағжиш, 8 метр куби ҳезум, 1600 литр сӯзишвории дизелӣ, инчунин либосҳои зимистона барои коргарон захира карда шудаанд. дар доираи нақшаи чорабиниҳо бо мақсади бемушкилӣ паси сар намудани фасли сармо кормандони шабакаҳои барқи ноҳия низ барои кам кардани сарборӣ пешгирии талафоти барқ исрифи техникӣ ва таъмини кори боэътимоди иншооти энергетикӣ зиёда аз 100 000 сомонии корҳои таъмириро анҷом дода дар аксар деҳаҳо иншооти соҳа бо иваз кардани пояҳои оҳану бетонӣ хаттҳои барқ ва зеристгоҳҳо сокинон мувофиқи реҷа бо барқ таъминанд. тавре иттилоъ дода шуд кормандони соҳа мақсад дар ояндаи наздик дар деҳаҳои дурдасти мавзеи Чилдухтарон чунин тадбирҳоро амалӣ намоянд. Каримхон Амрохлузода, Муҳаммадшои Қурбон, ноҳияи Муъминобод, Ҷаҳонамо. иқдоми навбатии роҳбари давлат вобаста ба аҳамияти қабули ташаббуси панҷуми ҷаҳонии тоҷикистон доир ба эълон намудани соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо бо пуштибонии 153 кишвари узви созмони милали муттаҳид пазируфта шудааст. ба андешаи коршиносони соҳа қабул гардидани қатъномаи соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо барои баланд бардоштани нуфузи тоҷикистон дар масъалаи ҳифзи пиряхҳо ва ҷалби таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳон ба ин масъала такони ҷиддӣ хоҳад бахшид. дар ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон агар ки 850 кубокилометр захираҳои оби дар пиряхҳо бошанд, агар инро ба муқоиса биёрем, агар ҷоришавии оби дарёҳо дар худи ҷумҳурии тоҷикистон тақрибан 64 кубокилометрро ташкил медиҳад ва дар як сол ҷоришавии об муқоиса намоем, агар ба захираи пиряхҳо қариб баробари 13 баробар аз ҷоришавии оби дарёҳои солона зиёд аст. агар дар минтақа гирем, агар тақрибан 9 баробар зиёд аст. барои ин як сарчашмаи азими гӯё ки боигарии асосии захираҳои обии на фақат Тоҷикистон, тамом минтақаи Осиёи марказӣ мебошад.
таҷрибаи ҳамкории байналмилалӣ ва узвият ба ташкилотҳои сатҳи ҷаҳонӣ собит менамоянд, ки арҷгузорӣ ба арзишҳои моддӣ ва ғайри моддии ин ё он халқу миллат одатан ба санаҳои муайян ва ё ҷашну рӯйдоди хоссаи мардумон пайвандӣ дорад. бо назардошти пешниҳоди ҷониби Тоҷикистон аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид бо тарафдории аксари кишварҳои ҷаҳон 21 март ҳамчун рӯзи байналмилалии ҳифзи пиряхҳо муқаррар карда шуд. раванди гармшавии глобалӣ таи чанд солҳои охир ки бо як суръати тез идома дорад, таъсири манфии хешро чӣ дар пиряхҳои кӯҳӣ, чӣ дар пиряхҳои материкӣ ва чӣ дар пиряхҳои уқёнусӣ расонида истодааст. Пиряхи дарозтарини хушкӣ дар хушкӣ пиряхи ванҷах низ дар Тоҷикистон воқеъ гаштааст ва таъсири тағйирёбии иқлим ба ин пирях низ расида истодааст. Ва мутахассисони маркази омӯзиши пиряхҳои Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон албатта дар ин пиряхи бузург корҳои таҳқиқотиро ба роҳ мондаанд ва аз натиҷаи обшавӣ ва зиёдшавии пирях ҳатман хулоса ва натиҷагарӣ карда мешавад. Дар умум ҳам пиряхҳои уқёнусӣ ва ҳам пиряхҳои кӯҳӣ бошанд дар як ҳолати ногувор қарор доранд. Мисол дар қисмати Арктика, дар қисмати қутби шимоли кураи Замин низ ки дар он ҷо уқёнуси яхпасаи шимолӣ воқеъ гаштааст, обшавии пиряхҳо низ назаррас аст. олимон муайян карданд ки 20 соли охир дар қутби арктикӣ тобистони беяхро мушоҳида кардан мумкин аст. Ин омил албатта таъсири манфии хешро ба ҳаёти фауна ва флораи минтақаи мазкур мерасонад. дар таҷрибаи байналмилалии ҷиҳати ҳифзи объектҳои гуногуни экологӣ таҷлил намудани якчанд санаҳои байналмилалӣ муқаррар гардидааст. таъсис додани фонди боварии байналмилалӣ барои саҳмгузорӣ ба ҳифзи пиряхҳоро муҳаққиқон қадами устуворе ҷиҳати суръат бахшидан ба баргузории экспедитсияҳо дар масъалаи ҳифзи пиряхҳо ном мебаранд. ҳамзамон дар соли 2025 баргузор гардидани конфронси байналмилалӣ оид ба ҳифзи пиряхҳо дар шаҳри Душанбе имконияти хубе барои муаррифии иқтидори илмӣ ва имконияти бунёдии Тоҷикистон дар масъалаи ҳифзи пиряхҳо арзёбӣ мегардад. дар худи Тоҷикистон қариб 200 пиряхи лағжанда ҳаст ки ё ки мисол пиряхҳои ҳаракаткунанда мо мегӯем. боз ин пиряхҳо албатта дар зиёди онҳо дар минтақаҳои баландкӯҳ ҷойгир шудагиянд, гарчанде ки онҳо зарари иқтисодӣ ё ин ки зарари ба молиявӣ набиёранд, лекин мушоҳидаи ҳаракати онҳо хеле муҳим мебошад. ҷиҳати муайян намудани ҳолати худи пиряхҳо, муайян намудани ҳаҷми пиряхҳо, захираи умумии оби худи минтақа, инҳо бисёр корҳои басо муҳим мебошанд ки ин дар ин самт маркази омӯзиши пиряхҳои назди Академияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз марказҳои муҳими омӯзиши илман асос намудани ҳолати пиряхҳо мебошад. мутахассисони марказ дар ин муддат аллакай дар якчанд пиряхҳои минтақаҳои болоби дарёи Панҷ, болоби дарёи Вахш, болоби дарёи Зарафшон, қисмати Кофарниҳон, Варзоб, дигар Қаратоғ ва дигар минтақаҳо албатта омӯзишҳои тадқиқотӣ гузаронида истоданд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба мушкилоти обшавии пиряхҳо то кунун як барномаи давлатӣ бевосита ва ду стратегия ба восита қабул гардида амал карда истодаанд. Тоҷикистон дар самти ҳифзи пиряхҳо ва захираҳои обӣ бо сарварии бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон яке аз ҷойҳои калидиро дар меҳвари сиёсати умуми ҷаҳонӣ касб намудааст.
агар ки уқёнусҳо бо яхи кристаллӣ пӯшида бошанд, хусусияти хубашон дар ин аст ки инъикоси нури офтобро инъикос мекунанд ва афтиши нури офтобро ба оби уқёнус камтар мекунанд. Бинобар ин гармшавии оби уқёнусҳои бузургро эмин нигоҳ медоранд. ҳар вақте ки пиряхҳо ки аз болои сатҳи уқёнус об кашуданд, нури офтоб бевосита ба оби уқёнус ворид мешавад ва гармшавии обро метезонад. Ташаббусҳои ҷонуби Тоҷикистон дар сатҳи ҷомеаи ҷаҳонӣ дар як давраи кӯтоҳ ҳалли худро меёбанд, дастгирӣ меёбанд ва инчунин пешниҳоди панҷуми ҷаноби олӣ эълон гардидани соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва инчунин муайян гардидани рӯзи 21 март ҳамчун рӯзи умумии ҷаҳонии пиряхҳо ва дар назди дафтари умумии созмони милали муттаҳид бунёд гардидани як хазинаи боэътимод барои ҳифзи захираҳои обӣ ва ҳифзи пиряхҳо қабул гардид. ин албатта аз он шаҳодат медиҳад ки Тоҷикистон як кишваре мебошад ки дар солҳои наздик аз танқисии оби нӯшокӣ ва оби обёрӣ мушкилӣ намекашад. бояд қайд кард ки Тоҷикистон дорои захираи фаровони обӣ мебошад ва 60% оби дарёҳои Осиёи Марказӣ ҳар сол дар қаламрави кишвар тавлид меёбад. манбаи ин оби фаровон дар навбати аввал агар боришоти зиёди барфу борон дар минтақаҳои баландкӯҳ бошад, аз сӯи дигар пиряхҳост ки дар натиҷаи пайи ҳам боридани барф ва аз сардии ҳаво ба зудӣ об нашудани онҳо дар ин минтақаҳо қомат афрохтаанд. аз ин лиҳоз ҷумҳурии мо бо дар назар дошти манфиатҳои кишварҳои наздисоҳилӣ бояд аз захираҳои обӣ дар ихтиёр доштааш оқилона истифода намояд, зеро қариб нисфи ҳамаи қитъаҳои пиряхии Осиёи миёна дар ҳудуди Тоҷикистон дар баландии 3500-3300 метр аз сатҳи баҳр воқеъ гардидаанд. маълумотҳои ҳам омӯзиши ба тариқи заминӣ муайян кардан дар кор, ба тариқи истифодаи гӯё ки чархбол муайян кардан дар кор аст ва қисматҳое ки хеле мушкилгузар аст бо истифодаи таҷҳизотҳои бесарнишин истифода бурдан. ин қисматҳоро мо расмгирӣ ва мушоҳида мекунем ва дар муқоиса ба маълумотҳои фосилавӣ пайваст мекунем ва дар натиҷа муайян мекунем ки ҳолати пиряхҳо чӣ гуна аст. пиряхҳо низ захираҳои бузурги оби тоза дар баландии кӯҳҳо мебошанд. дар дигар давлатҳо об коркар карда мешавад, баъд ба нӯшидан пешниҳод карда мешавад. ташаббусҳои ҷаноби олӣ ба он равона мегарданд ки ҳифзи захираҳои обӣ ҳифз карда шавад ва эҳтиёткорона истифода карда шавад ва олимон бояд ки роҳҳои истифодаи оқилонаи захираҳои обро ба роҳ монанд ва албатта пешгирӣ кардани обшавии пиряхҳо аз тарафи инсоният ин як амри бисёр муҳим мебошад. барои сард гардонидани атмосфераи минтақа бояд ки кӯлҳои сунъӣ сохта шавад дар баландии кӯҳ вобаста ба ҳолатҳои бехатараешон ва инчунин ҷангалзоркунӣ, кабудизоркунӣ дар минтақаҳое ки пиряхҳо об шуда истоданд ва инчунин дар умум инсоният бояд таъсири манфии хешро ба табиат камтар расонад. воқеан ин пазироӣ ба сифати кишвари ташаббускор асосҳои худро дошта дар ин замина то ба имрӯз дар аксари паёмҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон масъалаҳои экологӣ ва ҳаллу фасли мушкилоти соҳат дар сатҳи минтақа ва ҷаҳон зикри худро пайдо намудаанд. сарвари давлат пиряхҳоро захираи асосии оби соф арзёбӣ карда изҳор доштанд ки обшавии бо суръати онҳо дар баробари зиёдшавии истеъмоли об ки бо афзоиши аҳолӣ ва рушди иқтисодӣ вобастагӣ дорад метавонад ба оқибатҳои бағоят манфӣ оварда расонад. мувофиқи пешгӯиҳои гӯё ки моделҳои байналмилалӣ нишон медиҳанд ки то соли 2100 баландшавии ҳарорати сайёра зиёда аз 2 дараҷа шуданаш аз эҳтимол дур нест. дар натиҷаи баланд шудани ҳарорати ҳаво, яъне зиёд шудани газҳои гулхоравӣ дар атмосфера, аллакай ин ба таъсири манфии худро албатта ба
захираҳои пиряхӣ мерасонад. сохтори дохилии пирях бисёр осибпазир аст, чунки ҳангоми баланд шудани ҳарорати ҳаво дар як қисмати пирях агар дигаргунӣ шавад, агар аллакай он ба дохили худи ҳаҷми калони пирях дохил мешавад, ки ин аллакай таъсири манфии он худро мерасонад ва дар натиҷа обшавии пирях ва агар дар пиряхҳои арктики ва антарктида гап занем, агар дар натиҷаи об шудани ин пиряхҳо баланд шудани сатҳи оби баҳр мешавад. ҳангоми баланд шудани сатҳи оби баҳр албатта бисёр давлатҳое ҳастанд, ки дар ҷазиравӣ ё нимҷазиравӣ онҳо дар зери об монданашон мумкин аст. ҷомеаи ҷаҳонӣ дар ин самт бисёр мисол як кӯшиш дорад, ки ҷиҳати амалӣ намудани чорабиниҳо барои паст кардани партофти газҳои гулхонавӣ дар сайёра дар доираи конвенсияи байналмилалии оид ба тағйироти иқлим албатта корҳоеро анҷом диҳад, ки пешгирии онро саривақт баромад. дар минтақаҳое ки солиёни зиёд барфу борон набуд ва таи солҳои охир дар онҷо обхезӣ, мисол офатҳои табиӣ ба қайд гирифта шуда истодааст ва инчунин дар минтақаҳое ки ҳамасола барфу борон, боришоти атмосферӣ ба қайд гирифта мешуд, таи солҳои охир хушксолиҳо ба назар мерасад. ин ҳама вобастагӣ ба хусусиятҳои даврии табиат ва таъсири манфии инсоният ба табиат вобастагӣ дорад. обшавии пиряхҳо ва аз байн рафтани захираҳои обӣ албатта ба вобастагӣ дорад ба таъсири инсоният ва партоби газҳои гулхонагӣ ба табиат. дар ин робита роҳбари давлат пешниҳод карданд, ки соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон гардида санаи рӯзи ҷаҳонии ҳифзи пиряхҳо муайян карда шавад.
медиа тақдим